ассалому алайкум бинандаҳои азиз, барномаи ахборро манзури шумо менамоем. эътироф ва таҷлили ҷашни аҷдодӣ Наврӯзи хуҷаста аз ҷониби ҷомеаи ҷаҳонӣ шаҳодати бебаҳси эътирофи таъриху тамаддуни пурғановат, фарҳанг, расму оин ва анъанаҳои ибратомӯзи гузаштагон буда, таҷлили пуршукӯҳи он дар саросари ҷаҳон нишони эҳтиром ба суннатҳои деринаи мардуми орётабор аст. наврӯз дорои унсурҳои хос мебошад ва он ифодакунандаи бедоршавии табиат, покии рӯҳу равон, истиқболи рӯзи наву кору пайкори накӯ аст. Зафар Қаюмзода мавзӯъро шарҳ медиҳад. наврӯз чун рамзи бедории табиат ва иртиботи тамаддунҳо дорои расму оинҳои зиёде буда то ба имрӯз дар миёни мардум роиҷ аст. наврӯз пайвандгари наслҳо, мунодии сулҳу осоиш ва дӯстиву рафоқат миёни халқҳои ҷаҳон буда дар арафаи ҷашнгирии он мардуми шарифи Тоҷикистон бо дилгармӣ ва меҳру садоқати беканор якдигарро ба ин рӯзи муборак шодбош мегӯянд. дар ин ҷашн аз дил берун кардани кинаҳо ва бахшидани якдигар, ҳар гуна хӯришҳои баҳорӣ омода кардан ва ба оилаҳои камбизоату мустамандон дароз намудан яке аз оинҳои хоси Наврӯз ба шумор меравад. аз соли 2010 Наврӯзи хуҷастапай бо пешниҳоди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва пуштибонии як қатор кишварҳои ҷаҳон аз ҷониби Маҷмӯаи умумии Созмони Милали Муттаҳид Наврӯз чун ҷашни байналмилалӣ эътироф гардид, ки имрӯз дар саросари ҷаҳон бо шукӯҳу шаҳомати хоса ҷашн гирифта мешавад. ба сифати ҷашни ҷаҳонӣ пазируфта шудани Наврӯзи хуҷастаро метавон чун яке аз дастовардҳои муҳими даврони соҳибистиқлолии Тоҷикистон маънӣ дод кард. Наврӯз чун нишонаи пайванди азалии инсон бо табиат ҳангоми эътидоли рӯзу шаб ва иваз шудани сол фаро мерасад ва бо қудуми он давраи ҷадиди ҳаёти махлуқот оғоз мешавад. ин давраест ки замин ба меҳвари хуршед баромада рӯзу шаб баробар мешавад ва кулли инсону мавҷудотро рӯҳу равони тоза бахшида ба ояндаи нек, рӯзгори обод ва пешрафту созандагӣ ҳидоят менамояд. Наврӯз чун рамзи устувори тамаддунҳо ҳамеша муҳофизатгари миллат, забон, расму оин ва фарҳангу таърих мебошад. боиси ифтихор аст ки дар даврони соҳибистиқлолии ватан Наврӯз дар тобиши тоза эҳё ва чун арзиши гаронмояи башарият соҳиб мақом гардид. наврӯзро дар тӯли асрҳои зиёд миллатҳои гуногун бо самимият ва меҳру муҳаббати хоса ҷашн мегиранд, ки ин аз арзиши умумибашарӣ ва асолати тамаддунсозии он башорат медиҳад. наврӯз чун як омили таҳкими ҳуввияти миллӣ ва пайвандгари халқу қавмҳои гуногуни ҷаҳон ба шумор меравад. аз ин ҷост ки мардуми шарафманди кишвар бо такя ба хиради азалӣ, асолати созандагӣ ва ҳуввияти бунёдкорона баҳри шукуфоии ватани азизамон сӯи ояндаи нек қадамҳои устувор мегузорад. наврӯзи байналмилалӣ ба қалби хурду бузурги ҷомеа умеду орзуи зиндагӣ, хушҳоливу сурур ва рӯҳияи ҳамзистиву осоиш бахшида мардумро ба дӯстию самимият ва муҳаббату садоқати инсонӣ нисбат ба ҳамдигар ҳидоят менамояд. дар шаҳри Кӯлоб ҷашни Наврӯзи байналмилалӣ пуршукӯҳ таҷлил гардид. дар замони истиқлолияти давлатӣ бо иқдому ташаббусҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷашни қадимаи миллати тоҷик Наврӯз ҷаҳонӣ гардид ва он ҳамасола дар дохил ва хориҷи мамлакат бо шукӯҳу шаҳомати хоса таҷлил карда мешавад. чун дигар шаҳру ноҳияҳои кишвар, сокинони меҳнаткаши шаҳри Кӯлоби Бостон ин ҷашни фархундаро бо рӯҳияи болида ва риояи анъана ва суннатҳои хос ба он самимона истиқбол гирифтанд. نوروز شد و لاله خوش رنگ بر آمده барои дар сатҳи баланд доир намудани Наврӯзи байналмилалӣ сокинони ҷамоату шаҳраки шаҳри Кӯлоб, махсусан занону гулдухтарон бо бабар намудани либоси миллӣ ба боғи фарҳангию фароғатӣ омада дар гӯшаҳои алоҳида хӯрокҳои хоси наврӯзӣ аз ҷумла ҳафтсину ҳафтшин, маҳсулоти кишоварзӣ, хӯрокҳои миллӣ ва дастовардҳои соҳаҳои маорифу варзиш ва бахши иқтисоду иҷтимоиро ба намоиш гузоштанд.
наврӯз дар баробари эҳёи табиат ҳамзамон ба дилҳои хурду бузург шодию сурур мебахшад. маҳз дар фасли зебои сол ва оғози кишту кори деҳқон рост омадану таҷассуми анъанаҳои нотакрори наврӯзӣ ба монанди суманакпазӣ, хонарӯбон, бозиҳои наврӯзӣ ва сайри наврӯз ба ин ҷашн ҳусну таровати хоса зам намуда онро миёни дигар миллату қавмҳо маъруфу маъмул гардонидааст. байналмилалӣ гардидани наврӯз худ гувоҳи он аст ки аҷдодони мо чӣ гуна фарҳанги бою пурғанова доштанд ва онро кишварҳои зиёд пазироӣ намуда бо шакли қадимааш ҷашн мегиранд. амфитеатри шаҳри Кӯлоб ки наврӯзи байналмилалӣ маҳз дар ин макони зебо доир шуд ба базмгоҳи ҳақиқӣ табдил ёфт. намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Кӯлоб ва меҳмонон аз хони наврӯзӣ ки аз ҷониби сокинони шаҳраку деҳоти Кӯлобшаҳр ва ташкилоту идораҳои соҳавӣ ташкил гардида буд дидан карданд. дар ин рӯз хӯрокҳои хоси наврӯзи байналмилалӣ, ҳафтсину ҳафтшин, маҳсулоти нонӣ, хӯрокҳои миллӣ, ҳунарҳои мардумӣ, маҳсулоти саноатӣ, сару либоси миллӣ ва намунаи дастовардҳои хонандагону варзишгарони шаҳр муаррифӣ гардид. дар ҳар як хонаи наврӯзӣ аз ҷониби занону бонувони чирадаст ва гулдухтарон, муассисаҳои тандурустӣ, маориф ва ташкилоту идораҳои ҳудуди шаҳри Кӯлоб намунаи зиёди ҳунарҳои мардумӣ, хӯрокҳои баҳорӣ, маҳсулоти истеҳсолнамудаи корхонаҳои саноатӣ, нони чапотӣ, кулча, самбуса ва анвои зиёди афшураи меваҳои шаҳдбори ватанӣ гузошта шуда буд ва меҳмонону сокинон тавонистанд аз шукӯҳи ин ҷашни қадимаи миллати тоҷик баҳравар шаванд. пас аз боздид аз намоишгоҳ, роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Кӯлоб ва меҳмонон дар чорабинии тантанавӣ иштирок намуданд. зимни суханронӣ таъкид гардид ки мардуми фарҳангсолори мо ин ҷашни бостониро аз гузаштагони худ ба мерос гирифта онро дар суннату анъанаҳо, ҳунарҳои мардумӣ ва адабиёти хативу шифоҳӣ бисёр васеъ ва ба таври шоиста инъикос карданд. дар тантанаҳои наврӯзи байналмилалӣ ҳамзамон таъкид гардид ки бо талош ва ташаббусҳои бевоситаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон 30 сентябри соли 2009 наврӯз аз ҷониби ЮНЕСКО ба феҳристи ёдгориҳои ғайримоддии фарҳангии башарият дохил карда шуда бо пешниҳоди ҷумҳурии Тоҷикистон ва пуштибонии як қатор мамлакатҳои ҷаҳон моҳи феврали соли 2010 дар иҷлосияи 64-уми маҷмӯаи умумии Созмони Милали Муттаҳид Наврӯз байналмилалӣ гардид. зикр гардид ки аз наврӯз то ба наврӯз соҳаҳои иҷтимоиву иқтисодии шаҳри Кӯлоб бесобиқа рушд намуда шаҳраку деҳоти он ободу зебо гардид. дар соли 2024 мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Кӯлоб сокинон ва соҳибкорони ватандӯсти шаҳр бо ҷонибдорӣ аз сиёсати бунёдкоронаи сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати сазовор истиқбол намудани ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатӣ иншооти таъиноти гуногун бунёд намуда барои сокинон шароити мусоиди кору хизматрасонӣ фароҳам оварда шуд. наврӯз таҷассуми гиромидошти муқаддасот, суннату анъана ва фарҳангу тамаддуни қадимии миллати тоҷик буда марҳилаҳои ташаккули таърихии он ба ҳайси сармояи маънавии миллати тоҷик ва оини баргузидаи башарият, ҷашни эҳёи табиату оғози соли нав, шодиву сурури ҳамагонӣ, бузургдошти дӯстию бародарӣ ва ваҳдату якпорчагӣ, суннату оинҳои мардумӣ, орзую ормонҳои умумихалқӣ ва арзишҳои дунявӣ маънидод гардид. арҷу эҳтиром гузоштан ба арзишҳо ва муқаддасоти миллӣ, дӯст доштани ватан, эҳтироми ҳамдигарӣ ва муҳаббати самимӣ миёни инсонҳо дар барномаи мукаммали ҳунарӣ ки аз ҷониби ҳунармандони шуъбаи фарҳанги шаҳр ташкил гардида буд таҷассум ёфт. саҳнаҳои ҷолиб, суруду таронаҳои дилнишин ва рақсу бозии ҷавонону наврасон базмгоҳро пуршукӯҳ намуд ва боиси волидарӯҳии кулли иштирокдорон гардид. наврӯзи байналмилалӣ дар шаҳри Кӯлоб бо шукӯҳ ва мутобиқ ба завқи иштирокдорон доир гардид ки дербоз дар хотири ҳар як нафар нақш мебандад. ҷаҳонишавии ҷашни наврӯз натиҷаи иқдоми пайгиронаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мебошад. имрӯз наврӯзи оламафрӯз дар тамоми олам шинохта шудаву мардумони дунё омадани онро пазмон мешаванд. ба ифтихори ҷашни наврӯзи байналмилалӣ дар деҳоти пӯшинги ноҳияи Данғара чорабинии бо шукӯҳи идона баргузор гардид.
имрӯз деҳаи пушинги ноҳияи данғара қабои идона дошт. хурду бузурги деҳоти пушинг наврӯзи байналмилалиро дар фазои сулҳу суботи тоҷикистони соҳибистиқлол бо самимият ва навгониҳои бемисл таҷлил намуданд. барои дар сатҳи баланд доир намудани наврӯзи ҷаҳонӣ дар варзишгоҳи деҳаи пушинг аз ҷониби сокинон расму оини қадимаи ин ҷашни бостонӣ ва дастовардҳои соҳаҳои иҷтимоиву иқтисодӣ ба намоиш гузошта шуда, аҳли фарҳанг барои болидарӯҳии иштирокдорон суруду таронаҳоро дар васфи ватану наврӯз ва баҳори оламафрӯз дар шакли зинда пешниҳод карданд. занону духтарон, кӯдакони хуштолаи замони истиқлол ва дар маҷмӯъ тамоми сокинони деҳоти пушинг бо як меҳру муҳаббати беандоза ва хушҳолӣ дар тантанаҳои ин ҷашни пуршукӯҳ иштирок намуда дар гӯшаҳои гуногуни базмгоҳи наврӯзӣ рақсу бозӣ ва хушиву хурсандӣ карданд. наврӯз бо ҳама суннату анъанаҳои накӯяш ҳамчун ҷашни дорои арзишҳои баланди инсонӣ, накӯкорӣ ва вусъат бахшидани тадбирҳои ободонӣ дониста шуда, он сол то сол дар ин деҳаи хушманзараи тоҷикистон пуршукӯҳтар ва бо иштироки зиёди сокинон баргузор мешавад. шукӯҳу ҷалоли тозаи наврӯз дар кишвари биҳиштосои тоҷикистон маҳз бо талошу заҳматҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба даст омадааст ва мардуми заҳматкаши деҳоти пушинги ноҳияи данғара бо дарки ин маънӣ талош намуда истоданд ки барои ҳифзу гиромидошти арзишҳои милливу фарҳангӣ ва таҷлили бо шукӯҳи он саҳм гузоранд. дар тантанаҳои наврӯзӣ нахуст намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи данғара аз намоишгоҳ ки аз ҷониби аҳли заҳмати деҳоти пушинг дар сатҳи баланд ташкил гардида буд дидан намуданд. намунаи хоси суннату анъанаҳои наврӯзӣ, ҳунари гулдӯзӣ, таомҳои миллӣ, кандакорӣ, рассомӣ, ҳунари навозандагиву овозхонӣ, дар маҷмӯъ ҳамаи ин маҳсули дастранҷи сокинони деҳоти пушинг мебошад ки пешниҳоди иштирокдорони тантанаҳои наврӯзӣ гардонида шуд. наврӯз таҷассуми гиромидошти муқаддасот, суннату анъана ва фарҳангу тамаддуни қадимии миллати тоҷик буда, марҳилаҳои ташаккули таърихии он ба ҳайси сармояи маънавии миллати тоҷик ва оини баргузидаи башарият, ҷашни эҳёи табиату оғози соли нав, шодиву сурури ҳамагонӣ, бузургдошти дӯстиву бародарӣ ва ваҳдату якпорчагӣ, суннату оинҳои мардумӣ, орзую ормонҳои умумихалқӣ ва арзишҳои дунявӣ маънидод гардид. намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи данғара дар қисмати расмии чорабинӣ таъкид намуданд ки бо талош ва ташаббусҳои бевоситаи пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон 30 сентябри соли 2009 наврӯз аз ҷониби юнеско ба феҳристи ёдгориҳои ғайримоддии фарҳангии башарият дохил шуда бо пешниҳоди ҷумҳурии тоҷикистон ва пуштибонии як қатор кишварҳои ҷаҳон моҳи феврали соли 2010 дар иҷлосияи 64-уми маҷмӯаи умумии созмони милали муттаҳид наврӯз байналмилалӣ гардид. зикр гардид ки мардуми фарҳангсолори мо ин ҷашни бостониро аз гузаштагони худ ба мерос гирифта онро дар суннату анъанаҳо, ҳунарҳои мардумӣ ва адабиёти хативу шифоҳӣ бисёр васеъ ва ба таври шоиста инъикос кардаанд. дар варзишгоҳи деҳаи пушинг ки макони хеле мувофиқ барои баргузории чорабиниҳои гуногун ба ҳисоб меравад, хурду бузурги деҳоти пушинг, ноҳияи данғара ва дигар шаҳру ноҳияҳои кишвар ҷамъ омада барномаи рангини фарҳангиро ки бо иштироки ҳунармандони шинохта доир шуд тамошо карданд. ҳар як нафар бо иштироки худ дар ин тантанаҳо бори дигар эҳсос карданд ки тоҷикистон воқеан ҳам ватани наврӯз аст. баргузор намудани мусобиқаҳои гуногуни варзишӣ аз ҷумла гӯштингирӣ яке аз суннатҳои наврӯзи байналмилалӣ ба шумор рафта, дар он чун анъана паҳлавонон байни ҳам қуввозмоӣ намуда сазовори ҷоизаву тӯҳфаҳо мегарданд. дар робита ба ин аз ҷониби соҳибкорони деҳаи пушинг мусобиқаи сатҳи баланди варзишӣ аз рӯи намуди гӯштингирӣ ташкил ва гузаронида шуд ки дар он паҳлавонон аз шаҳру ноҳияҳои кишвар иштирок намуданд. барои иштирокдорони мусобиқаи гӯштингирӣ шоҳҷоиза 4 мошини сабукрав ва дигар тӯҳфаҳо муайян гардида буд ки барои сазовор гаштан ба шоҳҷоиза паҳлавонон то қисмати бегоҳ байни ҳам қуввозмоӣ намуданд.
агар бахшидани гуноҳ яке аз фазилатҳои наврӯзӣ ба ҳисоб равад, вусъат бахшидани корҳои ободонӣ рукни дигари ин ҷашни бостонӣ мебошад ки сокинону соҳибкорони деҳоти Пушинг бо ҷонибдорӣ аз сиёсати пешгирифтаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон корҳои ободониву созандагиро дар деҳот идома дода барои таъмини зиндагии шоистаи мардум шароити мусоид фароҳам оварда мешавад. ҳоло дар деҳаи Пушинги ноҳияи Данғара корҳои сохтмонӣ дар 5 иншооти таъйиноти гуногун аз ҷумла сохтмони бинои муассисаи нави таълимӣ барои 2000 хонанда дар Дуб аст, сохтмони 2 бинои муассисаи томактабӣ барои 600 кӯдак, бинои қасри фарҳанг ва бинои ҷамоати деҳоти Пушинг идома дорад ки қисмати зиёди корҳои сохтмонӣ дар онҳо ба анҷом расонида шудаанд. Бо боварӣ метавон гуфт ки соҳибкорони ноҳияи Данғара дар амалӣ сохтани сиёсати созандаи пешвои муаззами миллат, мактаби садоқату боварӣ барои фардои дурахшон, таъмини зиндагии шоиста барои насли имрӯзу фардо ва дар самти эҳсоси баланди худшиносиву худогоҳӣ ва тандурустиву раъиятпарварӣ намунаи ибрат гардидаанд. зоиршои тағоимрод Маъруфи Абдулло, Завқибеки Абдураҳмон, ноҳияи Данғара, Ахбор. наврӯз ҷашни миллӣ ва мероси таърихии тоҷикон аст. дар шаҳри Хуҷанд ҷашни байналмилалии наврӯз бо анъанаҳои ба худхос пуршукӯҳ таҷлил гардид. гузориш дар ин хусус. ҷашни ҷаҳонии наврӯз ки бо таърихи беш аз 6000 солаи ғаниву рангинаш ҳамчун рамзи рӯзи нав, оғози соли нав ва иқдому ташаббусҳои нав ба беҳтарин василаи худшиносиву худогоҳии миллӣ ва ваҳдату ҳамдигарфаҳмӣ табдил ёфтааст, дар маҳаллаи ба номи Ҷаббор Расулови шаҳри Хуҷанд бо оростани хонаи идона, намоиши ҳунарҳои мардумии таомҳои миллӣ ва ташкили бозиҳои варзишӣ бо шодмониву нишоти хоса таҷлил карда шуд. дар ин базмгоҳ занону духтарон таомҳои гуногун хоса суманак ки аз рамзи асосии ҷашни наврӯз аст омода мекарданд ва суруру шодии мардум гирди хонаи идона ба он далел аст ки ҷавҳари таърихиву фарҳангии ин ҷашн саодату пирӯзии аҳли башар буда инсонҳоро ба ҳамдигарфаҳмиву ҳамзистии осоишта, накӯкориву созандагӣ, дӯст доштану эҳтиёт кардани табиат ва неъматҳои он ҳидоят менамояд. таҷлили бо шукӯҳи наврӯз ва ба таври шоиста муаррифӣ намудани расму оинҳои миллӣ шаҳодат аз он аст ки мантиқу фалсафа ва моҳияту ҳикмати ин ҷашн аз донишу хирад, меҳру муҳаббат, сулҳу субот ва шодиву нишод иборат буда дар тӯли ҳазорсолаҳо барои мардуми тоҷик ҳамчун омили ҳастисозу муттаҳидкунанда хизмат кардааст. зеро ин ҷашн ба қалби хурду бузург суруру шодӣ мебахшад, тамоми афроди ҷомеаро сарҷам месозад ва кулли мардумро ба дӯстиву самимият ва меҳру муҳаббати инсонӣ нисбат ба ҳамдигар фаро мехонад. ба таъкиди иштирокдорон маҳз бо ҳамин сабаб ин падидаи асили фарҳангӣ ҳаргиз кӯҳнашавиро намепазирад ва дар ҳама давру замонҳо ҳамқадаму ҳамқисмати мардум боқӣ мемонад. тантанаҳои наврӯзии сокинони маҳаллаи ба номи Ҷаббор Расулови шаҳри Хуҷанд бо намоиши барномаи бошукӯҳи фарҳангӣ ки зебогиҳои фасли баҳор, хусусиятҳои хоси расму оинҳои ҷашни наврӯзи оламафрӯз ва дастовардҳои замони соҳибистиқлолиро тараннум мекард, хушу хотирмон идома ёфт. ҷашни ҷаҳонии наврӯзи оламафрӯзро кормандони раёсати кумитаи бехатарии озқавории назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд бо риояи расму оинҳо мутантану хотирмон таҷлил намуданд. таъкид гардид ки дар замони соҳибистиқлолии мамлакат бо иқдому ташаббуси президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон Наврӯз эҳьё шуд, мақоми хоса пайдо намуд ва аз ҷашни мардумӣ то сатҳи ҷашни давлатӣ ва байналмилалӣ эътироф гардид. муҳимтарин суннату таомулҳои наврӯзӣ аз қабили бо нақшаву ниятҳои нав оғоз намудани кору зиндагӣ, пок кардани дилҳо аз кинаву адоват, поксозии ҷиҳозу асбоби хона, аёдати пирону беморон, дастгирии ятимону эҳтиёҷмандон, шинонидани ниҳол, донапошӣ ва ташкили мусобиқаҳои гуногуни варзишӣ дар ин шабу рӯзҳои ҷашн ба таври оммавӣ аз ҷониби аҳолӣ дастгирӣ меёбанд. ба муносибати ҷашни байналмилалии Наврӯз як қатор кормандони раёсати мазкур ва марказҳои таъминоти бехатарии озқаворӣ дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд бо ифтихорнома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ қадрдонӣ шуданд. рақсу бозӣ, иҷрои сурудҳои халқӣ, намоиши ҳунарҳои мардумӣ, омода кардани таомҳои миллии хоси ҷашни Наврӯз аз ҷумлаи суманак, густурдани дастурхони идонаи ҳафтсину ҳафтчин дар базмгоҳи кормандони раёсати кумитаи бехатарии озқавории назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд мақоми меҳбарӣ дошт.
ساکنان ناحیه رشقلعه ولایت مختار کوهستانی بدخشان جشن نوروز عالم‌افروز را در فضای صلح و آرامی و ثبات کامل سیاسی تجلیل نمودند. наврӯз ҷашни мубораку фархундаe است ки дар таърихи фарҳанги миллати тоҷик нақши устувор ва бағоят барҷаста дорад. ин иди зебои баҳорро мардуми фарҳангдӯсти ноҳияи рошқалаи вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон бо урфу одатҳои неки наврӯзӣ ва фарҳангу тамаддуни хоси ин минтақаи кишвар аз субҳи содиқ интизорӣ ва бо омодагиҳои мукаммал пешвоз гирифтанд. хурду бузурги ноҳия бо рӯяи баланд ва ифтихори беандоза дар ҷашнгоҳ ҷамъ омада барои ба ҷо овардани суннатҳои неки наврӯзӣ ба намоиш гузоштани расму оинҳои неки ин иди ҷаҳонӣ ҳунарҳои мардумӣ ва таомҳои миллиро ба марази тамошо гузоштанд. дар намоишгоҳ намунаҳои беҳтарини кулчақанду маҳсулоти нонӣ, дастранҷи хоҷагиҳои деҳқонии ноҳия, ҳунарҳои дастӣ ба марази тамошо гузошта шуд. эҳьё шудани ҳунарҳои мардумӣ ва таомҳои хоси наврӯзӣ аз ҷаҳонӣ шудани ин иди зебои баҳор дарак медиҳад, зеро наврӯзи ҷаҳонӣ дар сарнавишти миллати тоҷик ва таомҳои халқи он ҳамчун ҷашни аҷдодӣ нақши барҷаста дошта, он як падидаи нотакрори фарҳангӣ ва унсури тамаддуни миллӣ дар айни замон ҷаҳонишудаи аҷдодонамон дониста шуда, дар масири таърих тамоми табақаҳои ҷомеаро ба созандагиву офарандагӣ раҳнаму месозад. дар як қисми наврӯзгоҳ таомҳои миллӣ ки хоси мардуми кӯҳистон мебошанд ба намоиш гузошта шуданд, дар қисмати дигар ҳунарҳои мардумӣ пешкаш гардиданд. дар як гӯшаи наврӯзгоҳ кадбонуҳо ба тайёр намудани суманак машғул гардиданд ки он нишон ва рамзи хоси наврӯзи тоҷикони ҷаҳон мебошад. ҳунармандони ноҳияи рошқалъа бо тамоми маҳорати баланди ҳунарофарӣ, ҳунарҳои дастӣ, кандакорӣ, наққошӣ, дуредгарӣ, сохтакорӣ, гулдӯзиву тарроҳӣ, бофандагиву рассомӣ, таомҳои хоси наврӯзӣ ва маҳсулоти кишоварзиро ба намоиш гузоштанд. яке аз ҷузвиёти асосии наврӯз хабари наврӯзӣ мебошад ки аз равзанаи хона садо дода мешавад. равзанаи хона муқаддас буда фақат дар рӯзи наврӯз ба болои он баромадан мумкин аст. зимни намоиш ин ҳанҳана бо тамоми усулҳои ба худ хосаш иҷро гардидааст. зикри гардид ки аҷдодони соҳиб фарҳанги мо дар таърих наврӯзро ҳамчун суннати муқаддасу муборак аз насл ба насли мерос гузошта, онро бо ҳамаи рангорангиву рӯҳияи зиндагисозаш гиромӣ доштанд ва бо ташаббуси пешвои муаззами миллат муҳтарам имомалӣ раҳмон ин иди ниёгони мо мавқеи ҷаҳониро пайдо намуда, имрӯз ин ҷашни бузург ба рӯйхати мероси фарҳанги ғайримоддии башарӣ таҳти унвони фарҳанги сулҳ ворид гардид. муждаи мақоми ҷаҳонӣ гирифтани ин ҷашни мардумӣ ормони чандинсолаи мардумони ҳавзаи фарҳангии наврӯз ба ҳисоб меравад. ҳунармандони ноҳияи рошқалъаи вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон бо барномаи рангини консертӣ фарогири беҳтарин таронаву рақс вобаста ба ҷашни наврӯзи оламафрӯз шукӯҳи дигареро замъ намуданд. дар доираи тантанаҳои наврӯзӣ инчунин чорабиниҳои варзишӣ низ баргузор гардида мусобиқаҳо аз намуди волейболу гӯштингирӣ то шомгоҳ идома ёфтанд. дар шаҳри урумчи ҷумҳурии мардуми чин шашумин намоишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва меҳмоннавозии баҳори шинҷон 2025 баргузор гардид ки дар он 750 субъекти хизматрасонии соҳа ва ширкатҳои сайёҳӣ аз 21 давлати дунё иштирок намуданд. ҷумҳурии тоҷикистон дар ин намоишгоҳ зарфияти сайёҳонашро пешкаши ҷаҳонгардон намуд. гузориши ҳамкорони мо 22 март дар шаҳри урумчи ҷумҳурии мардумии чин шашумин намоишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ баҳори шин дар оғоз зарфиятҳои сайёҳӣ 21 давлати иштирокчӣ аз ҷониби намояндагони соҳа муаррифӣ гардиданд. дар ин намоишгоҳи сатҳи ҷаҳонӣ гӯшаи сайёҳии тоҷикистон таҳти унвони тоҷикистон сарзамини сайёҳӣ дар масоҳати 18 метри мураббаъ бо тарҳу усули миллӣ ва муосир пешниҳоди дӯстдорони сайру сайёҳат гузошта шудааст. имсол дар намоишгоҳи мазкур намояндагони кумитаи рушди сайёҳӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва ширкатҳои сайёҳии ватанӣ бартарияти рақобатнокии тоҷикистонро дар самтҳои сайёҳии экологӣ, табобатию солимгардонӣ, варзишию кӯҳнавардӣ, фарҳанги нодир ва тамаддуни қадимии миллати тоҷик ҳамчун маҳсулоти миллии сайёҳӣ муаррифӣ намуданд. дар баробари ин донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории тоҷикистон дастовардҳои донишгоҳро дар риштаи сайёҳӣ тарғиб намуда истодааст. чуноне ки ба ҳамагон маълум аст, имрӯзҳо дар вилояти синҷони ҷумҳурии мардумии чин шашумин намоишгоҳи байналмилалии баҳории сайёҳӣ баргузор гашта истодааст ки дар намоиши мазкур ҷумҳурии тоҷикистон гӯшаи худро албатта таъсис додааст. дар гӯшаи тоҷикистон ширкатҳои сайёҳӣ
ва дигар секторҳои хусусӣ имкониятҳои сайёҳии тоҷикистон имрӯз муаррифӣ доранд ва ҳадаф аст иштирок дар намоишгоҳи мазкур ин пеш аз ҳама муаррифии имконоту иқтидорҳои сайёҳии тоҷикистон инчунин ҷалби бештари сайёҳон ба ҷумҳурии тоҷикистон мебошад. Дар намоишгоҳи байналмилалии мазкур як қатор давлатҳо аз қабили ҷумҳурии тоҷикистон, ҷумҳурии ӯзбекистон ва дигар давлатҳо, секторҳои хусусӣ, ташкилотҳои сайёҳӣ иштирок доранд ва ҳамаи онҳо албатта барои муаррифии иқтидорҳои худ ба ин ҷо омаданд. Интизор меравад ки дар рафти чорабини намоишгоҳи мазкур шартномаҳо байни ширкатҳои сайёҳӣ, байни донишгоҳҳо, байни ташкилотҳо ба хотири ҳамкорӣ дар оянда баста шавад ва албатта ширкатҳои сайёҳӣ, иштирокчиёни ин намоишгоҳ ки ҳайати асосӣ аз ҷумҳурии тоҷикистон ҳастанд ва муаррифии кунандаи ҷумҳурии тоҷикистон ҳастанд, кӯшиш ба хаҷ медиҳанд ки ҳарчи бештару бештар имконотҳои сайёҳии тоҷикистонро муаррифӣ kunand ва барои ҷалби бештари сайёҳон саҳми худро гузоранд. дар назар аст ки имсол дар доираи намоишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ баҳори Шинҷон 2025 вохӯриҳо ташкил карда шуда мавзӯъҳо оид ба рушди фаъолияти ширкатҳои сайёҳӣ, зеҳни сунъӣ, масъалаҳои кадрӣ ва рақамикунонӣ дар соҳаи сайёҳӣ баррасӣ карда шаванд. баҳори Шинҷон намоишгоҳи пешоҳанги тиҷоратии ҷаҳонӣ тарғиботи оид ба имконияти сайёҳии ҳар давлат мебошад. бо дастгириҳои ҳукумати кишвар гӯшаи сайёҳии ҷумҳурии тоҷикистон ташкил гардид ва дар доираи баргузории ин аз ҷониби кумитаи рушди сайёҳӣ ва дигар бахшҳои сайёҳӣ махсусан ширкатҳои сайёҳии кишвар имконият ва иқтидорҳои сайёҳии кишвар муаррифӣ гарданд. дар чорабинии мазкур байни ширкатҳои хусусии давлатӣ низ вохӯриҳо битӯби баргузор мегардад. имрӯз мо дар шашумин намоишгоҳи байналмилалии баҳорӣ дар вилояти Синҷон уйғури ҷумҳурии халқии Хитой қарор дорем ва ҳамчун намояндагӣ аз бахши хусусӣ Тоҷикистонро муаррифӣ намуда истодаем ва махсусан мардуми Хитой ба он зебоиҳои табиати диёри мо хеле таваҷҷӯҳи хос доранд ва дар оянда мехоҳанд ки гурӯҳҳои зиёдеро барои тамошои он манзараҳои зебо ба Тоҷикистон баранд. бояд ёдовар шавем ки гӯшаи Тоҷикистон бо тарҳу услуби хос ва нақшу нигораҳои миллӣ таҳия шуда дар атрофи он аксҳо аз табиати зебоманзари Тоҷикистон ва либосҳои миллӣ ҷойгир гардидааст. маҳз дар партави сиёсати созанда ва дарҳои кушоди пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон гӯшаи сайёҳии Тоҷикистонро намояндагони соҳаи сайёҳии мамлакат дар намоишгоҳҳои бузурги байналмилалии сайёҳӣ мунтазам муаррифӣ менамоянд. салом Тоҷикистон. ман сокини вилояти Шоҳанҷони ҷумҳурии мардумии Чин ҳастам. ҳангоми ворид шудан ба ин намоишгоҳи бузург таваҷҷӯҳи маро гӯшаи Тоҷикистон ҷалб намуд. гӯшаи Тоҷикистон дар намоишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ баҳори Шинҷон таваҷҷӯҳи ҳама ҷаҳонгардонро ҷалб намудааст. сайёҳӣ дар ҷаҳони муосир яке аз соҳаҳои сердаромад ба шумор рафта ин самти афзалиятнок дар рушди иқтисодиёти кишварҳо нақши муассир мегузорад. ҷумҳурии Тоҷикистон бо табиати нотакрор, обҳои ширину шифобахш, мавзеъҳои дилфиреб, кӯҳҳои барфпӯш ва ҷойҳои таърихӣ қалби миллионҳо сайёҳони ҷаҳонро мафтун сохтааст. аз ҷумла маро низ шигифтаи мавзеъҳои сайёҳии худ намудааст. соли 2022 зимни як намоишгоҳи байналмилалӣ вориди Тоҷикистон шуда будам. ҳангоми фуруд омадан аввалин дараҷа мафтуни гулҳои гирду атрофи фурудгоҳ шудам. шаҳри Душанбе воқеан гулпӯш аст. қалъаи Ҳисор, кӯҳҳои осмонбӯси Бадахшон ва манзараҳои дилфиреби ин диёри бештиро ҳеҷ гоҳ фаромӯш намекунам. орзуи бори дигар сафар кардан ба Тоҷикистонро дорам. мехоҳам аз қалъаи Хуҷанду Волбуг ва аз осори арзишманди халқи тоҷик саразм боздид намоям. Тоҷикистонро пазмон шудам ва ҳатман сафар хоҳам кард, зеро хонаи дуюми ман ин Тоҷикистон аст. хушомадед ба ҷумҳурии мардумии Чин.
таҳлилҳо нишон медиҳанд ки муаррифии имконияти сайёҳии мамлакат дар хориҷи ҷумҳурӣ тавассути воситаҳои ахбори омма ва иштирок дар намоишгоҳҳову дигар чорабиниҳои бонуфузи байналмилалӣ аз ҷумла шашумин намоишгоҳи байналмилалии баҳори Шинҷон 2025 мавқеи Тоҷикистонро дар бозори ҷаҳонии сайёҳӣ пурқувват гардонида ба ин васила теъдоди сайёҳони хориҷӣ ба давлати мо афзоиш меёбад. Ёдовар мешавем ки намоишгоҳи байналмилалии баҳории Шинҷон то 24 марти соли ҷорӣ давом мекунад. бинандаҳои азиз, ин буд барномаи иттилоотии ахбор. Хайр, саломат бошед.